ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. шумо бошед моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. ҳиҷомаи бепул барои шумо. агар ки дар вақти дору харидан аз ширкати шифофармо аз номи канали паҳлавон гап занед, пас шуморо бепул ҳиҷома мекунанд. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои риши мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меорен ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунен. инак дӯстон, шаби гузашта турнири UFC Fight Night дар шаҳри БАКУ баргузор гардид, ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним вазнин байни чемпиони пешинаи ин вазн Ҷамал Хил ва довталаби пешина Халил Раунтри шуд. ин муҳориба чунон муҳорибаи дилгиркунанда шуд, ки қариб ҳамаи тамошобинон толори варзиширо тарк карданд. дар натиҷа Халил бо қарори доваро ғалаба ба даст овард. дуюм муҳорибаи асосии турнир муҳориба дар вазни сабук байни Рафаэл Физиев ва Игнасио Бахамондес шуд ва ин муҳориба низ то қарори доваро идома дод ва ба фоидаи Физиев ба анҷом расид. ҳамин гуна Рафаэл се мағлубияти пайдарҳами худро маҳкам кард. сеюм муҳорибаи асосии турнир муҳориба дар вазни вазин байни Кёртис Блейтс ва Ризван Куниев шуд ва ин муҳориба низ 3 раунд идома дод ва Блейтс бо қарори доваро пирӯз шуд. чорум муҳорибаи асосии турнир бошад муҳориба дар вазни 75 килограмм байни Тофиқ Мусоев ва Мактибек Оролбой шуд. ин муҳориба аллакай дар якум раунд ба фоидаи Оролбой ба анҷом расид. ӯ дар охири якум раунд Тофиқ Мусоевро маҷбур кард ки таслим шавад ва ҳамин гуна ғалаба бо тариқи усул ба даст оварда мағлубияташро дар муҳориба зидди Матеуш Ребецкӣ маҳкам кард. панҷум муҳорибаи асосии турнир бошад муҳориба дар вазни сабук байни Назим Садиқов ва Николас Мота шуд. ин муҳориба яке аз беҳтарин муҳорибаҳои сол шуд ва албатта ки муҳорибаи беҳтарини ин турнир шуд. дар ин муҳорибаи ҷадид ва дурахшон Назим дар дуюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст овард. муҳорибаи онҳо беҳтарин муҳорибаи шом ва беҳтарин баромади шом шуд, ки Дана Уайт ба ҳар дуяш $100,000 бонус дод. акнун рекорди нави Назим дар UFC 4/0 аст. ана рекордаш дар умум бошад 11 ғалаба ва 1 бохт. шашум муҳорибаи карди асосӣ муҳориба дар вазни ним сабук байни Мухаммад Наимов ва Богдан Грач шуд, ки ин муҳориба низ тамоми 3 раунд идома дода ба фоидаи Наимов ба анҷом расид. ҳамин гуна Муҳаммад бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст оварда ғалабаҳои пайдарҳами худро 2 то кард. дар UFC бошад рекорди ӯ акнун 5 ғалаба ва танҳо 1 бохт аст. ҳамаи ин муҳорибаҳоро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепидшуда. дар пресс-конференсия баъди турнир роҳбари UFC Дана Уайт расман эълон кард, ки чемпиони вазни вазин UFC Джон Джонс карьераи касбии худро ба анҷом расонид ва акнун чемпиони муваққатии вазни вазин Том Аспинал чемпиони доимӣ шуд. акнун расман Том Аспинал чемпиони вазни вазнин аст. мо Джон Джонсро барои чунин карьераи зебояш табрик мегӯем. ӯ яке аз бузургтарин ҷанговар ва шояд ки бузургтарин ҷанговари муҳорибаҳои омехта буд. аз ҳама чемпиони ҷавон дар таърихи UFC, чемпион дар 2 вазн ва боз дигар дастовардҳо, ки дар дуюм канал оиди ин чиз пурратар гап мезанем. Мухаммад Наимов баъди ғалабааш дар муҳориба зидди Богдан Град гуфт, ки муҳорибаи навбатии худро зидди киҳо гузаронидан мехост. ман худи ҳозир бо менеҷери худ суҳбат кардум ва ба мо танҳо рақибон аз топ 15 шавқовар аст. ман хуб омодагӣ мебинам, ман ҳамаи чизро қурбонӣ мекунам. ин дафъа дар амрико бисёртар тамрин мекунам. ҳамчунин ба Осетия сафар мекунам ва баъд аз он ҷо ба амрико. мебинем, фикр мекунам, ки рақиби навбатӣ аз топ 15 мешавад. ман бо ҳамаи ҷанговарони топ 15, топ 10, топ 5 ҷангидан мехоҳам. фарқ надорад ки зидди кӣ. менеҷерам гуфт, ки Гига Чикадзе дар топ 15 қарор дорад ва ман зидди ӯ ҷангидан мехоҳам. боз Юсуф Залал ва Девид Онама ҳастанд. дар он ҷо ҷанговаро бисёранд, гуфтааст Наимов. ва дӯстон, шахсонеро ки Наимов номбар кард дар рейтинг қарор доранд. масалан Юсуф Залал 12-ум рақами рейтинг аст. Девид Онама бошад 13-ум рақами рейтинг. ана Гига Чикадзе бошад дар рейтинг нест, лекин чанд муддат пеш ӯ дар рейтинг қарор дошт. ва дӯстон, фикр мекунем, ки муҳориба зидди Гига Чикадзе барои Муҳаммад варианти хуб аст, чунки ӯ зарбазан аст ва Муҳаммад худаш гуфт, ки зарбазании худро нишон додан мехоҳад ва Чикадзе беҳтарин рақиб барои ин коро кардан аст. худи шумо дӯстон чӣ фикр доред? ба фикри шумо ба Муҳаммад рақиб аз топ 15 медиҳанд ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонобуду сарбаланд бошед.